Да, занаш дар ҳамиҷа буда, худаш нест. Билад, намедонам, занша бигӯем ё намедонам. Ҳамиҷа да озин файродш кардам, гасиса дам ози авиҷа оз бо гасиса омадем, адресин додам. Инами як хонаи зани Фарруху дидам, ҷа зиндагӣ мекарда, кадом заниш хати. Ҳозир инамиҷа омадагиам, падар наанат нест, телефони мана ҷавоб надод эсос, лекин ман по-любому ира мегом, дига илоҷ надора, иншоалло. Ҳозир ман дар намиҷа кӯчада, ҳозир гастницаш бо мерам. Айни адреси хона шудааст, инами адреси хонаша. Ҳозир яде кас қати маълумот гирифтем, ҳамиҷара гуфтам, инамиҷада квартира снимать карда гирифтааст. Ассалому алайкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, умедворам, хуб ҳастед. Навора тамошо кардем. Чӣ кор кардесай? Роҳбари ширкати Замзам Умра Ҳасани мафиёз дар хонаи Худо, ин ахмақи беномуси даюси ба ном Ҳоҷии мафиёз дар Арабистони Саудӣ мардуми шарифи Тоҷикистона ба ҳаҷ рафтан даъват менамояд. Барои чӣ ин ба ном ҳоҷира ман мафиёз мегӯм? Навор дар рӯи экран, ба ном бачаҳои кӯча.